Салом алейкум бародари азиз, ине хунаи фурӯшӣ. Хуб, адрес шаид аввали видео гардонед, чунки бисёри бародарон сразу адрес сар мекунанд. Московский област, город Павловский посада хуна қарор дорад. Хуб, хунаи участкаш немка квадратни 7 сотих замин дорад. Хуб, ина вагонам меиста. Хуб, ина хуна худаш. Хуна документош 100% регистрация ҳама чӣ карда мешавад. Кадмое ки вид доранд, чизе доранд, метавонанд хичода қайд ҳам хуна бимонад. Документош тайёрай. Хуб, хай уҷа унау бутовкае ки ҳаст, уҷа банияи ледни бигем, тоҷатхона ледни астай. Хуб, хай ин барам я бор нишон дидем, хай ози пака на баҳор жида уборка кадасем ҷа, уҷа кантарни порядочнее. Хуб, мегзарем дуруни хуна. Бародаро кадмоед ки ани харидори ҳастен, илтимос ҳамвод нависен ватсапда, метавонед ки бо биёин ай пеш бибинед. Бародари азиз, ҳам як рӯз пеш ай омадан то занг занен. Хуб, ин айдар ки дур омаден, якам хеле коридор мешавад. Газ плита ҳама чӣ ҳаст. Хуб, ай тарафи дисти чап инҷа як спални, ҳама чӣ бародари азиз месадақ мехона. Хуб, хона ба ина мия бовар камка гарм мешавад ки хуб ягон бародарои тоҷик бигира, ин инҷа бо курпаву курпачаи тоҷикӣ ҳамаш меиста. Бародарои тоҷик агар ягон кас харидор боша. Хуб, ин инҷаш чӣ мегин, санузел мегин ё ки душавое. Хуб, баняв ҳама чиш бигем инҷа даи дигариш. Масалан, қоидави оби гарм, хунук ҳамаш ҳастай. Ай масъалаш ягон камбудӣ нест. Хуб, рост медроем, инҷа боз як комнатаи дига мешавад рӯпарӯ. И как кухни мешавад кинен ва мешавад комнаташ кинен. Инҷа уже паҷира хитонад. Пока ман офис кадагиам барои кор. Хуб, и тараф ба як тедга боз спални мешавад. Спални ишам ҳамун размери спални убарай. Ишам мебел пебелш хад ҳастай. Бародари азиз, кадомое ки харидор ҳастен, ҳамин ҳозир Бахдода авита мондагим 3 миллион 800 мондагим да авита. Хуб, агар ки шумо гирифтани боша, якон бародари тоҷик 3 миллион пака нархаш, ҳаракат кинем, биёем бибинен, иншоалло бо ягон чӣ бошад тарафи мо ёрдамтон мекунем. Дар паноҳи худо бошен.